ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ҳамешагӣ ютуб канали мо Насим Теҷе. дӯстон, подписчикон, имрӯз навор кардем, яъне ки навори мошинҳои фурушӣ. Зиёда аз 11 та эълон дӯстон барои шумо дар канали Насим Теҷе. Нархи навори имрӯза аз 7000 сомони дӯстони азиз оғоз мешавад. ва агар шумо инчунин мошинҳои фурушӣ ёки хонаҳои фурушӣ ягон техникаву аппарат, ягон маҳсулот барои реклама, барои фурӯхтан дошта бошед, пас дар WhatsApp ман 911 32 43 44. дӯстон, дар ҳамин WhatsApp, дар ҳамин рақамҳо, яъне ки WhatsApp, имо, Telegram дорем. роҳӣ кунед, реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. дар видео навор лайк кунед ва дар канали мо подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланду хона обод бошед. Дастгирии шумо пешаимост. ба ҳаматон дӯстон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, нафароне ки Telegram доштагӣ бошед, мо Telegram канал шудагӣ ҳастем бо номи Насим Теҷе. аввалин шуда дар ин канал, яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Ссилкаи Telegram канал дар таги комментария закрибид шудааст. ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. мақсад ки наворҳорам дар канал мепартоем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, аввалин эълони мо дар навори имрӯза хондаи авантаи фурушӣ ҳастад. соли баромад 2012 сол. мотора биём 1.6 коробкаш механик, сӯзишворӣ бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ дӯстони азиз қарор дорад. мотор, коробка, ходовой соз гуфтага ҳуҷҷатош хуб 9 моҳидия ҳуҷҷат дорад, 7 моҳидия тонировка дорад. дискҳои пристини ҳолати бениҳоят хуб, краскаш сабсафед, кондитсионер яхкор мекунад, лук ҳам дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин дӯстони азиз 79000 сомониш мега. харидори ане бошед, боз гуфтагие ки савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 30 44 60 90 метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо Opel Astra J ҳастад. дар кузуфи хачибеги солаш 1999, мотор 1.6 коробкаш механик, сӯзишвориш бензини холи. мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд. гуфтагия дӯстон, мотор, коробка, ходовой соз ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ таyo мошин бекамуди қарор дорад. гуфтем дар шаҳри Хуҷанд. краскаш хубай. нархи мошин 43500 сомониш мега. харидори ане боше, боз гуфтагия савдо муомила мешавад. дӯстон, дар рақамҳои 875 25 88 20 занг бизанед. маълумоти пурра ва ниқрашон аз худашон пурсон шавед. сеюмин эълони мо дӯстони азиз Chevrolet Spark фурушӣ ҳастад. ҳолатиш бениҳоят хуб. соли баромад 2014 сол. мотор 1.3 коробкаш автоматик, сӯзишвориш бензини холи. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. хуб, нархша 57000 сомониш мега. ҳуҷҷат, утилизатсия кардаги тайёр. кондитсионер яхкор мекунад. мултирули яктарафа, чордар, электропакет кор мекунад. нархаш гуфтем 57000 сомони дӯстони азиз. мошин яъне ки аз учёт синемат кардаги номерош транзит камудиш танҳо бампери пешаш дӯстон, яъне ки лакш пайдагиай. дар рақамҳои 902 90 50 07 муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва ниқрашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки ҳастанд дар ҳамида Opel-и мақсад ки арзон мехосен. Opel Astra F дар кузуфи седан, солаш 1993, мотор объем 1.6 коробкаш механика, сӯзишвориш бензин, газ, 93 сол. краскаш серебрисни. мошин яъне ки нахадвай дӯстони азиз, мақсад ки камтар кор доштааст. хоб, балонош состояниш 70-80%, ҳуҷҷат, утилизатсия, техпаспорт ҳамаш қоидави. 93 сол. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 3 микрорайон. нархша 20000 сомониш мега. харидори ане бошед, дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва ниқрашон аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, мақсад ки нагуфта намонад, хоҳиш мекунем ба ягон каса пешакӣ ягон сум залог напартоен. то рафтан мошин аз наздик дида баъдан бихаринша. зиндаву сарбаланду хонобод бошед. инак дӯстон, панҷумин эълони мо
дӯстони азиз, Toyota Camry фуруши ҳастаи соли баромади 2016 сол мотора биём 2 коробкаш автоматик сӯзишвориш гибрид. Мошин ҳолаташ бениҳоят хуб, мултирул, обогрев сидени, кожнисал, ҳамаи навроташ хулоса кор мекунад. Заказ мекунем гуфтагӣ ки масалан аз Хитой дар давоми 10-15 рӯз иншоалло ки дар Точикистон мераса. Нархаш 80 000 сомонӣ бер аз тамоша, бер утилизатсия, бер раҳкиро. нархи ҳамон Хитой масамонаге 80 000 сомон. Toyota Camry 5 ба фирм нархша 80 000 сомон мегӯяд. дар давоми 10-15 рӯз иншоалло ки гуфтаги дар Тоҷикистон мерасад. дар рақамҳои 201 39 15 15 қадам муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва ниқрашон аз худашон пурсон шавед. دیگه اعلان دوست